ҳафтаномаи қонун ва ҷомеаи дастгоҳи вазорати корҳои дохилаи тоҷикистон хабар дод ки бо мақсади тафтиши ҳамаҷониба шаффоф ва воқеъбинонаи ҳодисаҳои рухдода ҳамзамон ба ҷавобгарӣ кашидани шахсоне ки даст ба ҷиноят заданд бо супориши президенти кишвар эмомалӣ раҳмон гурӯҳи фаврии тафтишотӣ таҳти раҳбарии прокуратураи генералӣ юсуф раҳмон таъсис дода шудааст. ба ин гурӯҳ аз ҳисоби кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар ҳайати 20 нафар ва 6 нафар намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ таъсис дода шудааст. аз тарафи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ нисбати шахсоне ки даст ба бетартибиҳо зада амалу рафтори ғайриқонунӣ ва ҷиноят содир карданд парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишот идома дорад. нақли қавл кардааст хабаргузории русии спутник аз матлаби ҳафтаномаи қонун ва ҷомеа. ин дар ҳолест ки тибқи тафовуқи байни роҳбарони вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ва намояндагони эътирозгарон ба иштироккунандагони эътирозҳои хӯроғ кафолат дода буданд ки ҳеҷ кадоми онҳо ба ҷавобгарӣ кашида намешавад. дар рафти гуфтугузори мазкур тарафҳо ба маслиҳате омаданд ки ҳамаи ашхосе ки дар гирдиҳамоии дар боло зикршуда иштирок намуданд барои иштироки ғайриқонунӣ дар гирдиҳамоиҳои рӯзҳои 25-28 ноябри соли 2021 зери таъқиби маъмурӣ ва ҷиноятӣ кашида намешаванд. гуфта мешавад дар санад оид ба мӯътадил гардонии вазъияти тартиботи ҷамъиятӣ дар шаҳри хӯруғ ки зери он раиси вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон генерал алишер мирзонабод ва сардори раёсати вазорати корҳои дохилаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон генерал рустам мирзомуродзода муҳру имзо гузоштанд. бино ба иттилои ҳафтаномаи вазорати корҳои дохила дар ҳодисаҳои ахир дар бадахшон 12 нафар аз кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дучори ҳамлаи мусаллаҳона гардида бо истифода аз корд ва дигар лавозимоти халанда ва буранда ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд.